тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали ман. Субҳатон ба хайр бошад. влоги имрӯзая сар мекунем аз ҳамин субҳи содиқ. умедвор ҳастам ки ин влогам барои шумо мотиватсия мебахшад, писандатон меояд. духтаро, аз канали ман дур наравед. мондани лайк ва комментарий навистанро фаромӯш накунед. имрӯз как ҳар вақта бачаҳои мактаб гусел кардам, кору бори хона кати машғул шудам. ҳозир якта об мондам, кофе тайёр мекунам. лекин завтрак ба ягон чизи хоҳиши хӯрданим нест. оли якбора обед ба имрӯз пирашка тайёр мекунам. хамирша тайёр карда мондам аллакай. гуфтам бар гул ба як бо об резам. шохҳои изофагиш хеле бисёр шуда рафтагӣ, аз поинаш буромадагӣ бисёр. шохҳои изофагиша мекунем ва имрӯз ҳамроҳи шумоён натуральни настоящий спрейт барои рӯй тайёр мекунем. инҷа як дона монанда чеснокам буд, камтар савзидааст. гуфтам як бо шинонам чӣ месавзад ё ки не, барои попробит кардан. духтаро, ҳар ҷои гулба мехаед дона дона хонда мебонам, ба фикрам месавзад тез. дафъаи гузашта шанба рафтаги манда як дона боз гул дигар намуди гул гирифтам. ҳозир мананда ҳамеха як желани гул парвариш кардан, ягон чиз парвариш кардан, расо авж гирифтагӣ гул гирифтам. боз як пачка пиёзи кавута гирифтам. гуфтам як бо шинонам попробит кунам чӣ мебурояд ё намебурояд. ҳозир анам ваям кӯчат мекунем. як тӯбакчи калонба ки хушрӯи нағз савзад. инҷанда гулое ки чӣ хеле ки дидосид баъди об додан. чашматон аз нигоҳ кардан зер намешад. расу нағз мебинам парвариши ҳамин гула ё ки агарот ба ягон чиз шинонид. вақте ки хушрӯи нағз месавзад, расу таби одама боли дахотир месозад. инҷози падаколникоя тоза кара ҷошба бо гулоя аз сар мемонам. чӣ хеле ки дидосид шохҳои поиноша кандим, анча савук шуд. инҷанда гула харидам, номаша фаромӯш кардам, номаш чӣ буд, лекин баргаш чихе обичный лист не, худи ки бархетной материал бо ин ҳамихем гули сурх мекунад. картинкаш дидагӣ манда. боз инҷа як пачка пиёзи кавута гирифтам. қути сметанам буд дудона, як барои попробит кардан. шинонам агар ки нағз буроду савзад, боз ягон чизи калонтар ба ин дафъа хушрӯй карда мешинонем. дариши бо падаколника тоза кара, яъне ин ҳама чиза ҷобаҷо мемонем. духтарҷонои азиз, дар хона чӣ қадар кор зиёд бошадам, дар зиндагӣ проблемаҳо бисёр бошадам, ҳеҷ вақт барои саломати худ, барои зебогии худ беэътибор набошед. ақаллан дар як ҳафта ё ки 2 ҳафта як маротиба 10-15 минут барои худ вақт ҷудо намуда, ягон намуди маска ё ки барои рӯй ё ки барои мӯй, барои даст, аз ҳама ҷойҳои нозуктарини зана ҳам зеботарин нишон медодаги ҷо ин ҳамин мӯи сар, рӯй, даст мебошад. ҳозир ҳамроҳи шумоён як намуди спрейт барои ҳам рӯй, ҳам барои рехтани мӯй, расо нағз тез таъсир мекунад. спрейт тайёр мекунем аз натуральни ингредиентҳо. чӣ хеле ки дидосед, инҷа мананда як дона кокос ва соки алои. аввал кокоса амихе сурох мекунем, як чиз ба сокаша мегирем. вақте ки сокаша холӣ кара шудед, баъд соки алои қади ҳамроҳ мекунем. духтаро, ин спрейт нағзиш ҳамин кати холодильник ба агар монед, агар 2-3 ҳафтаам ягон хел вайрон намешад. шумо метавонед ина чанд муддат истифода баред. чӣ хеле ки дидосед, дар як чи соки кокоса мегирем. вақте ки тайёр карда шудем, инҷа нима усмон хулиган ман ба ёрдам дудос намемонад, мана мушай метиҳад, сок мехӯрад.
соки кокос гапа росташ ман ба қадам маъқул нест. Ман наменӯшам, лекин агар ким тонад нӯшад, лекин саломатиро хеле фоида мебиёрад. Ман бисёртар амихе спрей тайёр мекунам. Ина ман бисёртар дар амин вақти ҳавои хунукӣ тайёр мекунам духтарон, чунки дар вақти хунукӣ дар зимистон пӯсти одам бисёр хушк мешавад, мекафад. Кокос ва соки алоӣ аз витаминҳои натуралӣ хеле бой мебошад. Барои ҳамин вақти баҳор анда ин қадар рӯи одам ба проблема намебиёд. Барои ҳамин бисёртар дар вақти зимистон истифода мебарам. Намехе ҳозир тайёр ки шуд, дар як бутулкаи бризгит мекардагӣ меандозед, дар рӯйтон мемолед, бризгит мекунед, ё ки ватови дискати ҳам истифода бурда мешавад. Ватови дискати тоза кара мегиред. Хубтараш ватови диска тар карда рӯйтон ба 15-20 минут нигоҳ доред, ки агар дар рӯйтон хушк шавад, анамон сока пӯстатон мекашад. Хеле пӯсти одама нағз хушрӯд, тунук мекунад. ҳама вақт ҳаракат кунед, аз чизҳои натуралӣ истифода баред. хеле ки дидосед ин қадар вақти зиёдатӣ ҳам намегирад, ҳам осон. чем магазин кремҳои бисёр қимата харидан, ҳамахе чизҳои натуралӣ истифода баред. духтаро барои шумо тавсия медиҳам. асосан барои рӯи доғаша нес кардан, барои оҷинг, пешои пешонива пайдо мешавад, тагои чашм ба оҷинг пайдо мешавад. расон нағз пӯста таранг мекашад. умедвор ҳастам духтаро влог барои шумо писанд меояд. агар ягон савол дошта бошед, дар комментария нависед, бароятон ҳатман ҷавоб мегардонам. Ман обед ба имрӯз пирашки тайёр кардам. Пирашки ман плиткам последнее время чихе суст кор кардост. Барои ҳамин духобкава анамахе дара пухта гирифтам картошкагин. ҳозир вақти бачаҳоям мактабошон омадан шуд, обед ба гармакак тайёр мекунем. камтар бисёртар тайёр кардам. шабаям ба фикрам ҳамин бас мекунад. ҳозир маразилка котлет гирифта мондам. ягон пачка котлетам мепазам. имрӯзаш ба аз пухтупази хона, аз кори хона оддӣ. ҳозир бачаҳо ки омадан, баъд боз как ҳар вақта домашний задание кардем, тайёрӣ мебинем. дӯстони азиз, ана ин буд влоги имрӯзаи мо. ман ҳозир дар ин ҷо бо шумо хайру хош мекунам. хайр боқӣ дар паноҳи худованд. ҳама вақт хонаи обод дошта бошед, тани сиҳат дошта бошед. аз даргоҳи худованд ба ҳамаи шумо тан сиҳатӣ мехоҳам. ба ҳуснатон нури илоҳӣ мехоҳам. ташаккур ки то охири влога бо ман будед. мондани лайкро фаромӯш накунед духтаро. хайр то влоги оянда.